ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав қабул кардем, ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, маъмул метавонед ки сурат маълумотша дар WhatsApp экран рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул карда, чӣ мошинро кардам ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хуб ҳастай Opel Astra-J 309 зур срочно фурӯшӣ. Opel Astra-J ҳастай Daewoo Nexi, ҳастай Великои фурӯшӣ, ҳастай Toyota Corolla D, Daewoo Tico, Opel Sedan, Opel Vectra A, Hyundai Avanta, Hyundai Sonata соли 2011, Opel Dutty объёмный, полобъёмный азиз ВАЗ 21010 ҳастай ва ҳастай Daewoo Matiz ҳастай Land Rover спорти бо нархи арзон ҳастай Land Rover фурӯшӣ дӯстона обшим бо нархи арзон ва мошинои аз территорияи Москва ва мошинои аз территорияи Тоҷикистон вариантҳои Алиша Махсус ва Сумаки ва мақсад бо дигар чизо. Хоб нархи дӯстони азиз, нархи курси имрӯза бошад 129 сомона 60 дирҳам ҳастай. навор асар мегӯем марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-J ҳастай дӯстон, ки срочнаи дар кузифи хечебек. Opel Astra-J соли паришаш 2002 сол ҳастай, ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.6 литре, коробкаш механикаи ҳолати мошин бадрон беҳтаринае. Opel Astra-J соли паришаш 2002 сол бензини холияи мотори 1.6, коробка механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин. мошин дута электропакет дӯстони азиз дорад, дудараш электропакет ҳастай пешош. хадавош мегӯяд нав кардагӣ ҳастай, утл мегӯяд нав кардагӣ ҳастай, ҳуҷҷат нав кардагӣ ҳастай, мотор мегӯяд нав кардагӣ дӯстони азиз, ду баллони пеш мегӯяд пачка, ду баллони ахир мегӯяд 80% дӯстони азиз. мошин беҳтарин ҳолат. ин десен дар навор дискаҳои фасон. мошин хеле ки якдаст гаштесае. нархи мошина мегӯяд 55000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, яъне ки Кангурда қарор дорад. ноҳияи Темурмалик яъне Кангур 55 та бо муомилаи хуб доштае. якумаш рақамои мегафон дастии ахираш 9913 кор мекунад. дуюмаш рақамои растии ахираш 75, инаш да WhatsApp доранд. хоб ина Astra-J тоза 55 2002 сол бо муомила дошта. шахсоне ки мехарем марамат занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай дӯстон, ки срочнаи сайстениш зури бада ярда ҷош, фақат ки хеле царапина кодра дигар маҷош мошина идеални сайстена. кузуфнои мошин тозаи бадае. Daewoo Nexi соли 1996 ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литре, коробкаш механика, ҳолати мошин бадрон беҳтарин. мошин ами ярда деталаш хеле бампераш кор дорад, хеле мақсад царапина дорад. дигар мошин ихе идеални сайстена мошин германски дӯстони азиз. хоб краскаш дӯстони азиз хеле катара краска талаб ҳамун бамперо гуфтум, ам ярда ҷош царапина, ярда деталаш кор дорад. хоб 4 та баллон дӯстони азиз, пачкаи ҳуҷҷатош нав кардагӣ. мотор инжектор дӯстони азиз. утилизатсия мотор мега зури баъд мега кор мекунад, анги соатбори мотор мақсад ки масла пасла намехӯрад. хоб дӯстони азиз, солона ҳуҷҷат дорад, утлам кардагӣ ҳастай. нархи мошин 17500 боз муомила дорад. 17500 мошина мега аз пеш омада бинен, маъқул шуд муомилаи хуб мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. якумаш рақамои дастии ахираш 93 кор мекунад. дуюмаш рақамои растия ахираш 56, инаш да WhatsApp дорад ва рақамои усугиш 93 кор мекунад. дӯстони германски мошинча беҳтарин ҳолат, хаяда детали хеле кор мелечовка дорад. айхе мотор патор ихе мақсад ки соз ҳастай ва ҳуҷҷат утлшам кардагӣ. марамат шахсоне мекунем срочнаи занг занем. мегзарем ба сеюм великои фурӯшӣ. дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастае, ки беои Айкаре омадагӣ ҳастад. дӯстони азиз, бо даставка кардед ва нархҳои арзон кардӣ. хоб нархҳои велико ҳар як кадомашон дар рӯи экран нависага. дӯстони азиз, велико ҳамашон мақсад ки Айкаре омадагӣ ҳастанд. великои беои сайстани зур ҳастай, вообще необычнян ва бақувватан. хай метавонед ки великои карест ки чӣ хел зурам. хоб ин адресшон қарор дорад дар шаҳри Душанбе 7 километр. нархҳошон навистага дӯстони азиз ва инчунин даставка мега ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон даставкаам дорад. номерои мегафони ҳисобишон рақамҳо кор мекунанд. ҳам дар рақамҳошон WhatsApp, Telegram ҳамачи пайваст доранд. чалектон нархҳош мондагӣ бо хақиқатишон гап мезанед, ягон сум мумкин арзон мекунанд ва даставка мекунанд. кадоми шаки маъқул карден дар ҳамин рақамҳошон дар пои мудда мақсад ки ҳамин суратча скриншот карда рӯй кунен. аммо мақсад ки
срочно ҳамаша мефаҳмонад. Срочно марамат як галастай анаш бо нархи арзон. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 2. соли 26-2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка автомати мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. ӯто кардагӣ 4 балон дӯстони азиз навай. мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ. дӯстони азиз, коробкаш чӣ хелай, мотораш чӣ хелай, рафта ира пеш бинем. ба телефон мега савдо накунем илтимос. агар дар насибтон боша мошина мегирем. мошин асфальтни свет. нархи мошин 70 та бо ягон сум муомила мешавад. рақамҳои поёмдастай фақат шахсоне ки мехарен конкретна харидоро марамат занг занед. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникон, компания, ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам, марамат рақамҳои болобудай, наҳа болобудай 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст ҳастай. чизе ки барои фурӯшҳо роё кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Vectra B. соли 26-1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегад ҳуҷҷат утул мегад ҳастай. не ки нама дорам мисол ки чақа ҳуҷҷат мондагааст, не ки дорад мега собиш хай мошина қоматчам сӯзае. нархи мошина мега 36 000 сомон мегем. бу мақсад ки муомила мекунем. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. нархи мошини 36 та бу муомила дошта хай свечам свети зурай, дискошам дискои фасон. дӯстони азиз, барои конкретна харидоро мегад бо арзон мешавад. марамат шахсоне ки мехарен занг занем. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошен, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, то чанд сомона аз куҷо бошад, мо дар видео оянда кӯшиш мекунем ки мошинои гуфтагии шуморо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш. шумо ҳам я лайка занед ва навори моро дар рафиқотон селкаша подписаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Avanta. соли 26-2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка автомати мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мега ҳамаи ҳуҷҷатош мега ҳуҷҷатош ҳастае. хоб хай коробка мотор патоша рафта аз пеш бинед. нархи мошин 69 000 сомон ҳастае. боз муомила ва савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе. рақамошон ҳастае Вавилон. шахсоне ки мехаред марамат занг занед. ин мошин тока суми хӯлаи вариантҳои алиши дӯстони азиз надорад. хоб коробка автомат газ бензин 1.6 2007 сол Hyundai Avanta светои серебристи мошин дар сурат қадду қоматаш зур метавад. боқӣ мондааст дӯстони азиз, рафта бинем. навори моро падилтас кунед ва то охираш тамошо кунед. лайкотонро фаромӯш накунед занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузофи седан срочно. соли 26-1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика. дӯстони азиз, мошин яксола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастае. мошин созае. светои British Compass 96 сол Opel Sedan. нархи мошин дӯстони азиз 29 000 сомон аст. камтарак арзон мешавад. мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 29 000 сомон Opel Sedan. нашод чашкоша хайхтон рафта аз пеш мебинед. дӯстони азиз, илтимос мега беҳуда нороҳат накунед. фақат конкретна харидоро. марамат шахсоне ки бошед харидор занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ 21010 мошинои советске чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли 26-2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин моторша 1.5 литр гуфтагии соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, документ дора не ки утул мега надора. кузовной мегад мақсад ки тоза ҳай дар ҳолати хуби техника. дӯстони азиз, мақсад ки мошин хоб буд мега. дӯстони азиз, хеле хоб буд, не ки ягон ҷои пӯшидагӣ варид мега надорад. нархи мошин 9000 сомон аст. бо камтар арзон мекунам мошина ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошин 9000 сомон. хоб касе ки мехарад, ягон маълумот мехоҳад оидаи мошинча фаҳмидан, марамат занг занед. дӯстони азиз, нагуфта намонад шахсоне ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, мо реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. марамат дар рақамҳои болобуда ҳастае. WhatsApp метавонем ки муроҷиат кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Sonata.
соли бари 6-2010 сол ҳастае ки сӯифрӯши азиз газ бензина объем мотораш 2 литрае, коробкаш механика. Мошин мегӯяд дӯстони азиз хай дидесен мақсад ки нарӯшка кор дорад, яъне ки краска талаб ҳастай мошин сарапинаву хароштагиёш бисёртар аст дӯстони азиз, не ки бо механика будай нархаш не ки арзон. Нархи мошин 51000 сомон ҳастай, бо хати хичон гап мезанем. Hyundai Sonata 2010 сол 51000 сомон ҳастай, бо муомила дошта механика. خب سر از موشی خیر رسخ داره بو خیر ختم زنگ زدم ماش انیق قدر گیرین این رقموش نسته با ویلو موشی در شهر دوشنبه مرام زدید فقط سر نازی به خاطر مهنتای مو لایک رو زدین و نواری مو رو پادیساش کنین. میگذاریم بعد دهم ماشین فروشی لانجرو سپورت هستای بادران که سروشنا فروشی با نرخ ارزان لانجرو سپورت سال پریوشش 2007 سال هستایی که سوی فروش گاز بنزین موتورش 3.5 коробкаш автоматای ماشین خیر در نورد هستین. ماشین مگه تنها یه جاش مگه کار نمیکنه، یعنی که воздухش همین و فکر کنم воздухش میگن همین воздух دیگه اکش باشه هموش کار نمیکنه میگه، یعنی که ساز میشود ماشین اپشن کمتر کار دارد. نرخ ماشین 50000 سومون است، باز معامله میشود. خیلی با ماشین رولی اساسی موتورش نزد موتورش گراوند ساز باشد و коробкаш هم مهم است برای که همین اهمیت قیمتش یورا موتورش نه که موتورش واقعی ای 15000 بالا است. مثلا از این موتورش ببینین ай мошин мега намехали воздухаш кор намекунад, аки кадомай воздухашро медонам бо хитояхтон пурсем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи иёбон ва фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомон. шахсоне ки мехарен конкрет маълумотро хитон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон Daewoo Matiz. ин ҳам хали Matiz ба срочна фурӯшӣ. соли пурӯшаш 2006 сол ҳастае ки сӯи фурӯш газ бензина мотори 1 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин мегӯяд қарор дорад. ҳамин хеле соҳибшон навистиам. дӯстони азиз документ мегӯяд надорад бучидаги 4 баллон мегӯяд нав. дӯстони азиз хоб дискаҳои престиж ва нархи мошин 11000 сомон. як километр витси мисол узбекия ё корейская ё ки ягон ҷойга мақсад ки хитон мепурсен нархи мошин 11000 сомон аст, боз муомила доштаем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. рақамошон аст мегафон поён буда шахсоне ки мехарем бо мақсад ки занг маълумот мақсад ки муомила кунем. бо ҳам яктага векторам дорад вайшам арзоне ки кор дорад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи Opel Vectra A срочна. соли 1694 ҳастае ки сӯи фурӯш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега пол оборот мега заводид мешавад. ҳуҷҷат мега то охири ҳамин сола ҳастатуне аз утилизатсия мега дорад. мотор мега 100% газ бензин кор мекунад. нархи мошин 18000 сомон аст. нархи ахирша мега соҳибшон дига арзон намешавад. бо хехтон аниқ қада гирем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. марама шахсоне ки мехарен занг занем. дӯстон аз одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед нависен ки дар комментар кадом маркаи мошин дар кор аст, то чанд сомона бошад, аз куҷо бошад нависен. мо аз фурӯшондаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш мефақат не ки дар комментар аст, дар WhatsApp не, яъне ки мо фақат рекламагар дӯстони азиз модда бисёр роҳӣ мекунем. шумо дар комментар нависед, мо гуфтагӯи шуморо ба назар мегирем, дар видеои оянда мушкилотонро пешкаш мекунем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ Opel Astra F. боз ятага дӯстони азиз Opel Sedan аст, срочна фурӯшӣ светои сафед бо нархи арзон. соли 1694 ҳастае ки сӯи фурӯш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин ҳолаташ чӣ гӯем назуру набези миёна аст. мошин хай гаштагиай хай миёнаи ҳолаташ. нархи мошин 15000 сомон аст. боз ягон сум муомила мешавад. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 15000 сомон аст. ягон сум муомила мешавад. خب شخصایی که میخرین یگان معلومات خوین اگر اویده ماشین فهمیدن در رقم‌های پایین زنگ زنید معلومات که تا قسمی خولیه علیش نمیشه. ماشین تون عزیز حالتش میونه مرامت میتونید که زنگ زنید.